салом бинандагони азиз, мухлисони суруду тарона ва мусиқиҳои хубу дилнишин. Мухлисони азиз, ин рӯзномаи навбатии даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин аст ки тавассути он боз шуморо бо якчанд иштирокчиёни лоиҳа ошно месозем. тамошобинони гиромӣ, ёдовар мешавем ки ба даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин танҳо беҳтарин иштирокчиён тавонистанд ки роҳ ёбанд. биёед ин лаҳза огаҳ мешавем ки дар се жанри санъати мусиқӣ ин навбат кадом аз иштирокчиён дар ин давр нисбат ба рақиби худ ҳунару маҳорат ва истеъдоди худро беҳтар нишон дода аз ҷониби доварон баҳои сазоворо насиб гаштаанд. сараввал аз иштирокчиёни бахши сарояндагӣ оғоз мекунем. марҳамат мухлисони гиромӣ, тамошо кунед. саидҷон, шуморо ба даври дуюм хушомадед мегӯем. саломат бошед. хуб, медонед саидҷон, бисёриҳо бар он ақидаанд ки шумо танҳо масалан дар жанри халқӣ суруд сароида метавонед. оё ин дуруст аст ё на? ман ҳам дар жанри халқӣ ва ҳам дар жанри эстрада ва мақом ҳам сароида метавонам. хуб, умуман аз ҳамин лоиҳаи Парвин шумо чиро интизоред? хуб, худро санҷиданиед ё ин ки танҳо мехоҳед ғолиб оед? ҳарду, ҳам худро санҷидан ва ҳам мақсади ҳар як иштирокчӣ дар озмун аслан ғолиб омадан аст ва худро ба мардум муаррифӣ кардан аст. яъне шумо ҳам мехоҳед ки шӯҳратманд шавед, ҳамин тавр? офарин. дар ҳолати мағлубият боз ин ҷодаро идома медиҳед ё на? бале, ҷодаи интихоб кардаи ман мебошад аст. саломат бошед. саидҷон саидов хатмкардаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 шаҳри ҳисор мебошад. саидҷон низ мисли дигар иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин дар чандин озмуну чорабиниҳои фарҳангӣ ширкат варзидааст. ба ҷуз овозхонӣ шуғли писандидаи дигари ӯ саёҳат кардан аст. саидҷон аз тамошои манзараҳои зебову нотакрори диёри азизамон Тоҷикистон илҳом мегирад ва кӯшиш мекунад ки бештар сурудҳои пурмуҳтаво ва гӯшнавозро иҷро намояд. дар ҷодаи санъат устоди саидҷон падараш Исроил Саидов мебошад. در توتی قطار صوفیانم همشم. سربیناز به دور دوم خوش آمدید. سلامت باشید. تماشاگران هنوز از دوری خوب انتخابی از هنر شما آگاه هستند و باوری دارید که امروز نیز مثل دوری انتخابی مثلا مثل دوری اول همگان رو با سرود و ترانه های خویش مثلا مفتون میسازید. این را حکمان حل میکنند؟ ولی شما برای در دور دوم برآمد کردن مشق کردید یا نه؟ بله. مشق کردید. در دور یکم مثلا بسیار تیاری دیده بودید یا اینکه مثلا در دور دوم؟ نه، دور دوم بسیار تیاری دیدم. از کدوم جهت؟ برای چی مثلا در دور؟ از جهتی که دور دوم من ماه سپتامبر بود اشتراک کرده بودم. طولی 7 ماه شد. من مشق میکنم، تمرین میکنم. یعنی تیاری میکنید. به هر حال شما با فکرم با تیاری جدی آمده اید و باوری کامل دارید که به دور دیگر راه مییابید. درست است؟ مرحمت صحنه از شما میبرید هنر خود را نشان میدهید، بعداً باز هم صحبت میشیم. راضی هستید؟ сарвиноз холов аз ноҳияи шаҳри нав мебошад. оилаи онҳо санъатдӯстанд. сарвиноз ҳунари овозхониашро дар мактаби санъати бачагонаи ноҳияи шаҳри нав такмил дода истодааст. ба ӯ нозукиҳои санъатро устодонаш Фирӯз Маҷидов ва Карим Назаров меомӯзанд. ӯ иштирокчии чандин озмунҳост. дар ғунчаҳои санъат низ ҳунару малакаи худро санҷидааст ва муваффақ гардидааст. соли дуюм аст ки сарвиноз иштирокчии шоу барномаи озмунии Парвин аст ва орзу дорад ки дар ин лоиҳа ғолиб ояд. ҳасанот, ташаккур. ҳар душон иҷрокунандаҳои сатҳи олии сурудҳои худашон буданд ҳозир дар ҳузури мо.
ман ба ҳардуяшон чунон баҳоҳои баланди ҳирфавӣ сарояндагӣ дода истодам ки аз ин дигар баландаш намешавад, вале фақат ба Сарвинозҷон ки ҷасорату интихобу як ғайрати бисёр ҳам шӯру шари ҷавонияш ба мувофиқу хос дорад, овози зиёдтар ним балми як балми чӣ қадаре бошад ба Сарвиноз медиҳам. ташаккури зиёд. хуб тамошобинони гиромӣ, акнун огаҳ гардидед ки кадоме аз иштирокчиён дар жанри сарояндагӣ ба даври сеюм роҳ ёфт. Барору комёбиро муваффақияти асосӣ нашуморидан, ин маънои қонеъ набудан аз худро доштааст. чунин андеша доранд мутахассисон, зеро аз худ қонеъ набудан як такони навбатӣ барои аз пешравӣ намондан ва гомҳои устувору ниҳодан будааст. пас иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин барои ба мақсадҳои азим расидан аз он истеъдоду маҳорате ки доред қонеъ нагардида, боз ҳам саъю талош намоед ки бо беҳтарин ҳунарнамоии худ дар даври дигари лоиҳа доваронро ба ҳайрат овариду ғолиби ин лоиҳа бигардед. акнун ин лаҳза якчанд маълумот доир ба ҳунарнамоии иштирокчиён дар жанри навозиш. комил, шумо дар даври якум дар шаҳри бохтар баромад карда будед, дуруст аст? офарин. имрӯз ки дар даври дуюм ба душанбешаҳр омадеду мехоҳед ин даврро ҳам хушбахтона масалан паси сар кунед, бо чӣ мақсад омадед, бо чӣ дастовезе омадед, бо баромади имрӯза мухлисонро чӣ гуна шод мегардонед? мухлисонро бо навохтани асарҳои халқӣ хурсанд намоед. саломат бошед. комил чилаев дар навохтани созҳои нафасӣ моҳир аст. ӯ чандин созҳои мусиқиро хуб навохта метавонад. комил дар бӯстон ғолиб гардида, инчунин дар якчанд озмуну чорабиниҳои дигар низ ширкати фаъолона намуда сазовори ифтихорномаҳо гардидааст. умедҷон, росташро гӯем, шуморо дар даври дуюм дида бисёр хушҳол шудем. ташаккур. саломат бошед. барои чӣ ин суханҳоро гуфтам? барои он ки навозиши шумо дар даври якум ба ҳамагон, ҳам аъзои ҳакамон, ҳам масалан мухлисон хеле писанд омада буд ва бо қарсакҳои пурмавҷ шуморо аз саҳна гусел карда буданд. хоб имрӯз ҳам боварӣ доред ки мисли даври аввала масалан ғолибият насибатон мегардад? ман бисёр тайёрӣ дидам ва бовар дорам ки дар саҳна навозишро хуб иҷро мекунед. навозишро хуб иҷро мекунам. офарин, офарин. мо ҳам боварӣ дорем ки шумо нисбати даври аввала дар даври дуюм боз тайёрии ҷиддӣ дидаед, ҳамин хел не? хоб рақиби худатонро мешиносед? намешиносед. аз ҳунараш ҳам бохабар нестед. пас инҷо ҳардуи шумо дар саҳна баромад мекунед айни замон ва мебинем ки кӣ беҳтар менавозад. розӣ ҳастед? ташаккури зиёд. пас ин тавр бошад, биёед шуморо ба студия гусел мекунем ва мебинем ки дар саҳна кӣ ғолиб мешавад. розӣ ҳастед? марҳамат, ба шумо барор мехоҳем. умед алихонов аз ноҳияи файзобод мебошад. ӯ дар коллеҷи санъати аҳмад бобуқулови шаҳри душанбе таҳсил мекунад. умед чанд сол мешавад ки бо навохтани сози кларнет машғул асту дар чандин озмунҳо маҳорати навозандагии худро нишон додааст. комилҷон бо саксофон вақти миллӣ навохтам, имрӯз ки соқии чаман ба ман бисёр хуш омад ки бо асбобҳои хориҷӣ суруди миллӣ навохтан. ин бисёр хуб аст, барои он ки бисёриҳо бо асбобҳои мисол аврупоӣ сурудои миллӣ наменавозанд, барои он ки фақат бегӯн ҷаз ё ки
блюз ё ки рок ягон чиз дига ҷаз рок ягон чиз дига а вақте бо асбобҳои аврупоӣ мусиқии миллии худомонро менавозанд ин бисёр агар ки ҳамун суруда бо дуруст навозем ки бастакор хафа нашавад гуфта ки суруди мана нодуруст навохтан гуфта бисёр хушам омад аз навохтани комил барои он ки суруди миллӣ навохтан бо саксофон умедҷон бошад як кафгӣ барои комилҷон камтар аввал комил гӯем дар навозиши комил камтар камбудиҳо дида мешуд барои он ки нав сар кард шумо камтар устод бояд бинед устод бояд шуморо камтар рост кардан дар корда фаҳмидед насиб бошад биёед ёд метиҳем марҳамат мушкиле нест пешниҳоди хеле хуб умедҷон бошад камтар суруди тоҷикӣ навохтагӣ шонда намерасонанд ҳамон нозукиёи даркория намерасонем барои ҳамин ман овози худамро ба умед медиҳам барои он ки барои чӣ барои он ки умед камтар таҷриба дорад камтарак комилҷон хубиаш дар чӣ ки миллӣ навохтан сурудои миллӣ бо саксофон навохтан ҳаминро пеша гиред ин хубӣ дорад гандагӣ надорад шумо хоҳед нахоҳед ҷаз рок ё ки блюз ягон чи шумо ёд мегиред бо саксофон лекин чизи миллиам ин қимат аст бисёр қимат аст бо саксофон ба ҳардуи шумо барори кор дар оянда машқ кунед худо хоҳад шумо ба қолои баланд бирасед саломат бошед шукрона хуш омадед ба даври дуюм раҳмат саломат бошед албатта рақсҳои зебоятон буд ки шумо имрӯз дар даври дуюм иштирок кардаистед метавр не бале агар интихобро дар дасти худатон медоданд масалан киро ҳамчун рақиб дар даври дуюм интихоб мекардед ба ман фарқ надорад касе бошад набошад ман омодаам дар даври дуюм рақобат кунам ин қадар бо ҷуръатона гап мезанед ба фикрам бисёр машқу тамрин кардед ҳамин не бале офарин либосҳои мардонагӣ пӯшидед рақси мардонаро иҷро мекунед бале рақси доира рақси мардона офарин ин тавр бошад бед бисёр интизор намешавем ин рақси зебои шуморо дар саҳна бибинем розӣ ҳастед бале марҳамат саҳна аз шумо ба шумо барор мехоҳем шукрона қарахонова аз шаҳри норак мебошад. Шукрона нозукиҳои рақсро аз модараш Зуҳро Қарахонова омӯхтааст. Модар дар ҳама ҳолат Шукронаро дастгирӣ мекунад ва пайваста таъкидаш мекунад, ки роҳи санъат соддаю осон нест. Танҳо ва танҳо меҳнату заҳматро талаб мекунад. Шукрона дар ҳама маҳфилу чорабиниҳои шаҳриву ноҳиявӣ баромад мекунад ва соҳиби якчанд диплому ифтихорномаҳост. Барои муваффақ гардидан тавре ки доварон ба Шукрона таъкид намуданд, ӯро зарур аст ки бо мутахассисони касбӣ тамрини рақс кунад. ҳама нозукиҳои рақсро аз худ намояд. Роҳила Раҳмонова хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 шаҳри Душанбе аст. Айни замон дар ансамбли рақсии кӯдаконаи Лал тамрини рақс мекунад. ӯ дар даври аввали озмун маҳорати худро хуб нишон дода тавонист, аммо дар даври дуюми лоиҳа бо сабабҳои номаълум иштирок накард. ёдовар мешавем, ки талаботи шоу барномаи озмунии Парвин давр ба давр ҷиддитар мегардад. Аз ин рӯ иштирокчиёни барнома бояд омодагии хуб бубинанд ва фаъолона ширкат варзанд. шукронаҷон, медонам ки боз хубтар метавонӣ.
ба ман бисёр ҳамин чеҳраи кушодат маъқул шуд. Ман чӣ хел гӯям, устоди ман Зебо Аминзода моро фақат тарбия мекарданд. Мо вақте ки хориҷа мерафтем ва ё забони моро намедонанд, лекин бо рақс мо бояд маънои рақсро ба онҳо нишон диҳем. Ва фақат мегуфт ки табассум бо мимикаи рӯ бояд шумо ба тамошобинони хориҷӣ нишон диҳед ки шумо чӣ мехоҳед гуфтан. Табассумат ба ман бисёр маъқул шуд ва хуб рақсам мекунӣ, мусиқиро ҳис мекунӣ, лекин боз зиёдтар тамрин кардан дар кор. Ман мехоҳам ки дар даври сеюм иштирок кунӣ ва бисёр зиқ шудем ки духтараки дуюм наомаданд. роҳи сафед ба шумо, саломат бошед, маҳорататонро сайқал диҳед. тамошобинони азиз, инҳо буданд он ҳама иштирокчиёне ки ин навбат ба даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин маҳорати худро пешкаши доварону мухлисони лоиҳа гардониданд. Ба диққати ҳама он иштирокчиёне ки то ин дам ба даври сеюм роҳ ёфтанд мерасонем ки албатта тайёрии ҷиддӣ бубинанд, зеро ки ба даври сеюм танҳо ва танҳо беҳтарин иштирокчиён мегузаранд. Шуморо зарур аст ки суруду оҳангҳои дилчаспу пурмуҳтаворо интихоб намуда, рақсҳои хубу ҷаззобро бо мутахассисони касбӣ тамрин намуда дар даври сеюми шоу барномаи озмунии Парвин ҳамагонро дар ҳайрат гузоред ва ғолиби ин лоиҳа бигардед. мо ба ҳар як иштирокчии шоу барномаи озмунии Парвин муваффақият хоҳонем. бинандагони азиз, инҷо рӯзномаи навбатӣ интиҳо меёбад. аз ҳунарнамои иштирокчиёни дигари даври дуюми лоиҳа шуморо боз дар рӯзномаи Минбаъда ошно месозем. хайр азизон, то дидори навбатӣ, сеҳатманду пирӯз бимонед.